ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Инак вақти он расид ки бозиҳои ҳазфӣ ҳам шурӯъ шаванд ва дастаи мунтахаби Тоҷикистон аввалин шуда бо дастаи мунтахаби Имороти Муттаҳидаи Араб вориди рақобат мешавад. Дар ин толоре ки ҳоло шумо мебинед нишасти матбуотӣ дар назар аст ва пеш аз ҳама Петр Шегерт бо Зоҳир Ҷӯрабоев ба саволи хабарнигорон ҷавоб мегӯянд. дар бораи бозии байни дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Иморот суханҳои зиёде аз ҷониби рӯзноманигорон гуфта мешаванд. Аммо онҳо чӣ мепурсанд, мо ба шумо хоҳем гуфт. сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Петр Шегертро дар Қатар ҳама дӯст медоранд, аз ҷумла рӯзноманигорон. Ягон мураббие нест ки мисли ӯ оддӣ бошад, биёяд аввал бо ҳама салом кунад, ба оғӯш гирад, суханҳои зебо гӯяд, таби онҳоро болида кунад ва баъдан ба саволҳо ҷавоб гӯяд. ин дафъа ҳам Петр Шегерт чунин ҳолро ба миён овард ва ба саволҳо ҷавоб гуфт. албатта имконияти дастаи мунтахаби Амороти Муттаҳидаи Арабро инҷо бисёрии рӯзноманигорони араб хеле боло медонанд ва мегӯянд ки инҷо 60-40 бартарӣ бар ҷониби Аморот ҳаст барои ба даври бозиҳои 4-1 гузаштан. Аммо Петр Шегерт чизи дигарро гуфт инҷо имконияти ҳама баробар аст, 50-50. агарчи инҷо баъзе аз рӯзноманигороне ки ҳодисаи марказиро инҷо муаррифӣ мекунанд баронанд ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон болотар аз Аморот аст ва дар ин бозиҳо ғолиб хоҳад омад. хуб, дар ин ҷо Зоҳир Ҷӯрабоев ки бо Петр Шегерт ба нишасти матбуотӣ омада буд, бо забони тоҷикӣ ба саволҳо хеле ҷавоби зебо дод ва мо онро манзури шумо мекунем. Зиёти ин дона барои Тоҷикистон ид буд ва мо мехоҳем ҳамин иди ки гузашт давом диҳад. мо мехоҳем мухлисои мо як бори дигар баъди якашинам ҳамин иди миллиро ҷашн гиранд. ман гуфтани ҳастам ки бале бисёр хушчақчақ аст, не ки вай нағз медона кадом вақт бояд бо бозингарон камтар сахттар гарданад ва кадом вақт шӯхӣ кунад. бо бозии Лубнон 2 гол не 4 гол задем, вале 2 голашро ҳисоб накардам. баъде ки гол задем, чӣ хеле ки шумо шоҳид будед, баъди якум гол мо боз хостем ки дуюм голро зудтар занем. ба саволи шумо ҷавоб ҳамин аст ки баъди якум гол мо кӯшишу чӣ мегӯям заҳматҳомон зиёдтар шуд. ба мо як нерӯ дод ҳамин гол. ки ман шуморо гуфтанем ки ин чизе ки мо ҳис кардем баъди бозӣ бо Ливан, ин ҳиссиётам якум бор буд дар карьераи мо, дар карьераи футболбозон ва мо ҳамина ҳис кардем ки дар ватана ман барои мухлисон бори аввал хеле ҳиссиёта будам. дуруст қайд кардед ки бори аввало бисёри бад шудам. дар бораи раиси шарталӣ мо хабар дорем ва ба мо ин нерӯи зиёдатӣ метиҳад ва мо кӯшиш мекунем ҳамин чӣ хеле ки гуфтум ҳамин ид дар Тоҷикистон давом диҳад баъди бозии якашинам. сармураббии дастаи мунтахаби Амороти Муттаҳидаи Араб Пауло Бентои португалӣ ки пештар дастаи мунтахаби Кореяи Ҷанубиро машқ медод, дар бораи дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳарфҳои хеле хуб зад, аммо гуфт инҷо албатта бартарӣ бар ҷониби мост. вале баъди саволҳои зиёди рӯзноманигорон ба хулоса омад ки ин даста метавонад як фоҷиаеро барои дастаи Амороти Муттаҳидаи Араб ки ба худ боварии комил дорад пешниҳод кунад. дар охир ӯ гуфт шумо дуруст мегӯед, имконияти дастаҳо 50-50 ҳаст ва шояд ин бозӣ ба вақти иловагӣ равад ва боз 15 дақиқаи мо бозӣ кунем. ҳатто метавонад зарбаҳои пеналти ҳам тақдири ин воқеаро ҳал кунад. саволу ҷавобҳо ниҳоят ҷиддӣ буданд
Петр Шегерт гуфт ки мо ҳамеша аввалин бор, яъне ҳам баромадем, ҳам аз гурӯҳ баромадем ва ҳам аввалин бор дар бозиҳои ҳалсӣ иштирок мекунем ва бояд аввалин бор ба даври бозиҳои чорякниҳоӣ бароем. Яъне пур аз аввалинҳо буд ва дар ин баробар сармураббии дастаи мунтахиби аморот низ бенту ба он таваҷҷӯҳ кард ки ин даста метавонад дар ҳақиқат як навъ фоҷиаро ба миён гузорад ва 50 бар 50 аст натиҷаи ин бозӣ ва касе намедонад ки кадом даста дар вохӯрӣ байни Тоҷикистону Иморот ба пирӯзӣ ноил мешавад. Ба ҳар навъ мо умедворем ки дастаи мунтахиби Тоҷикистон дар ин вохӯриҳо ғолиб меояд ва мо ба даври бозиҳои чорякниҳоӣ меравем. Зеро мухлисони Тоҷикистон ҳам бо мо мепайванданд.